Ҳуҷҷати шаръӣ надоранд. Лекин дар Ҷомеи Термизӣ омадааст, ки Оишаи модармон ай ҷогаи ховш нақл кардагӣ. Гуфтааст, то замоне ки мо бо пайғамбар ҳамхоба мешидем, на вай аз мана медид, на ман аз вая медидам. Ин Имом Термизӣ дар китоби Суннани худш овардагӣ. Хуб, муомилаи Оиша бо пайғамбармон. Лекин фуқаҳои мо ҳамин мазҳаби ҳанафӣ иҷозат доданд, ки зан агар бо дасташ аз марда мисоз кунад, мардак бо дасташ ай зана мисоз кунад, хоб, ё ин ки мисол мардак аз бигем пеши бари занак буса кунад, ино ҳечи боке надорад. Ман зур меяд, наметавонам чӣ хеле бифаҳмонам, зеро ки ин суханҳо суханҳое ҳастанд, бародари азиз, ки фардо инҳоро гӯш мекунанд, ягон хайре намеядад дар ростои ман шахсан. Лекин ман муқобили ҳамон тарзи хонадориҳое ҳастам, ки имрӯз барои мардум далелу ҳуҷҷат мекунанд. Бародарои азиз, ҳамин Шайх Саъдӣ як шеъри зебо дорад, мегӯяд: таярони мурғ дидӣ? Мегӯяд, вақте мурға дар осмон мебинӣ, паридесай, лаззат мебарӣ, ки эй, ман ҳам тари парида битонам. Таярони мурғ дидӣ? Ту зи пойбанди шаҳват ба дарой, то бубинӣ таярони одамият. Ту ҳамин бандаи шаҳватат наша, ранги ҳамон парранда там парвоз мекунӣ. Лекин имрӯз мо ҳамин шаҳватшаронимона аз ҳама боло медонем. Чанд одамо, ба Худо қасам, занако занг мезананд ба оби дида: бобои ҳоҷӣ, шавҳар мегӯяд, ки агар ҳамин корра намекунӣ, дуот наметавонӣ. Ман чӣ кор кунам? Бинеда, ака, ҳамин нахоҳ ҳамин дуои зебои нозанин ба ҳамун чиза сабили сарат мона, то дар даҳани ҳамун занак намемодаш, дуошта эй гумша хитам дуотам. Ба ман бошам ҳам тари мегум. И чӣ дуо будааст, ки ту бигӣ ҳамин корра бикӯ, ман тура дуот метавонам? Бародари азиз ва гиромӣ, тамоман ба Худо дар ҳамин одами ақли солим доштагӣ ҳамин чиз мувофиқ намеяд. Баъд табиати одами солимам ҳамин чиза бардошт карда наметавонад. Агар табиатат солим бошад, яке агар табиати солим набошад, о ҳамин даҳанта ҳар ҷода задан мегирӣ. Барои ҳамин мо ин чиза, бародари азиз, ҷонибдор нестем ҳеҷ кадом там дар он, барои ки ягон далели шаръӣ дар ҳамин вуҷуд надорад. Ай пайғамбар, асҳоби пайғамбар, аз тобеин ҳамин чиз сурат гирифта бошад, нест. Хеле секрет ки ҳамун ҷогаи ховше мо ура мақсад. Набошад.